Салому алайкум, бародарои азиз, бачаҳои оча, касое ки дар ғарибиянд, Худованд нигаҳбоншон бошад. Ва гуфтаниам, бародарои азиз, ки дар видеои мо лайка монед, ай ҳаматон хоҳиш мекунем ва фикрҳои худтонро нависед, ҳатман подписаться кунед, бачаҳои оча. Курси имрӯзаи мо, чӣ хеле ки ба ҳамаи шумо маълумай, имрӯз 4 март, соат 16:31, яъне ки 4:31 ба вақти Москва. Ва курси имрӯзаи мо, бародарои азиз, 1000 рубл 99 сомону 23 дирам. Бовар накунед, на обновление последний ш соати 4:31, март 04 чорум 2022. Бачаҳои оча, лайка меҷухем, каналро дастгирӣ мекунем. Ай ҳаматон мо миннатдор. Ба пеш.